Салом алейкум барадорон, чӣ хеле ки десен лабои хе телефонро барадор дорем. Беу истифода бурдагӣ навина барадор нав дорем, беу дорем. Лабои хе телефони пачка дорем. Шумо барадор телефони беутона биёрен а 54 а 13 а 14 а Redmi Note 12 Pro 256 Note 12 хули а 23 а 1 плюс лабои хе телефонро барадор дорем. Шумо тамошо кунед. Телефон рехтаги лабои хе шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳо магазин акас кунай. Шумо телефони истифода бурдагӣ дорем бачаҳо. Биен телефонотон битем болоштумтен истифода бурдагиро ман қабул мекунам. Болоштумтен телефони пачкатон метон бардорум марҳамат. Шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини акай сапунай бардорум марҳамат. Шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор бардорум тамошо кунед. Телефонотон биёрем битем болоштумтен алиш мекунем метон лайкро бизанем бардорум видеомо пам шава дига бардорум ай нарх нави телефоно бо хабар шава марҳамат бардорум. Не Kış.